имомхатибони тоҷикистонро маҷбур намуданд ки дар байни ҷавонон оиди хизмати ҳарбӣ таблиғот гузаронанд чӣ тавре ки дар ҳамсуҳбат бо радиои озодӣ имомхатиби масҷиди ҷомеи шаҳриҳисор шарофиддин фозилов нақл намуд якчанд имомон якҷоя бо гурӯҳи намояндагони комиссариати ҳарбӣ ва шӯрои хоҷагиҳо ба манзили истиқоматии довталабон рафта оиди хатмӣ будани хизмати ҳарбӣ таблиғот гузарониданд мо дар хусуси ватанпарварӣ дӯстдории ватан сулҳу осоиштагӣ дар кишварамон ва дар минтақа ҳарф мезанем инчунин нақл мекунем ки артиш ин мактаби зиндагист ва дар он ҷо ҳар як шаҳрванд вазифаи конститутсионии худро ба ҷо меорад ва эҳтироми мардумеро ки ба он мансуб мебошад бартарӣ медиҳад ман шахсан шоҳиди он гаштам ки пас аз таблиғот якчанд ҷавонон оиди хоҳиши хизмати ҳарбӣ изҳор намуданд гуфт фозилов котиби матбуоти хадамоти мудофиавӣ фаридун маҳмадализода дар ҳамсуҳбат бо радиои озодӣ тасдиқ намуд ки имсол намояндагони рӯҳониён дар компанияи даъвати баҳорӣ фаъолона иштирок меварзанд мо пештар низ имомхатибонро ба вохӯрӣ бо даъватшудагони оянда таклиф менамудем онҳо таблиғот мегузаронданд ва аз пай корҳояшон мерафтанд вале имсол бошад имомхатибон якҷоя бо гурӯҳи намояндагони комиссарияти ҳарбӣ ва шӯрои хоҷагиҳо ба манзили истиқоматии довталабон рафта оиди хатмӣ будани хизмати ҳарбӣ таблиғот мегузаронанд изҳор намуд ӯ коршиносон қайд мекунанд ки ба расмӣ будани режими секуляристӣ ва муборизаи шадид бурданӣ алайҳи ҳамаи намуди зоҳиршудани ислом дар ҳаёт нигоҳ накарда ҳукумат доим намояндагони рӯҳониёни мутеъ бударо барои пайдо намудани афкори омма ва амалӣ гардонидани масъалаҳои сиёсӣ таъйин гардида ҷалб менамояд масалан эмомхатибон дар барҳам додани ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон барои таблиғот кор фармуда шуданд дар қабул гардидани ислоҳот дар қонунӣ оид ба танзим даровардани расму оин ва анъанаҳои динӣ инчунин дар таблиғот оиди рад намудани пӯшидани ҳиҷоб бар ивази либоси миллӣ ва ғайра кор фармуда шуданд алоҳида бояд қайд намуд ки имрӯз минбарҳои масоҷид ба карнаи асосии режим табдил ёфтааст ки аз он ҳар ҳафта хатибони тобебудаи ҳукумат ба ҷое ки дар хусуси ҳолатҳои динӣ ваз гӯянд таблиғот ва пазируфтани режими ҳукмравои имрӯзаро ҳама ҷониба дастгирӣ менамоянд